ҳамдиёрони азиз, салому алайкум. 31 майи соли 2025 мебошад. қарор дорем дар баландиҳои деҳаи Чорбоғ, дар боғи додаракамон Фаридун. ва ҳозир ба шумо нишон медиҳам боғи олучаро, олуча гелосро бинед чӣ хел хушук карда шинондагӣ ва таври интенсивӣ шинондагӣ. то ҳозир об надодааст, баъдтар об метиҳад, оби қатрагӣ. ва ин олучаро бинед. Олучаро дар бозор ин олуболу, олуча ҳам мегӯянд, олуболу ҳам мегӯянд, олуча бандак ҳам мегӯянд. ҳаркас ҳар хел. дар бозор нархаш дар об дар як лухт фурӯшӣ аз 4 сум то 7 сомон вобаста аз сифаташ. бале? вобаста аз сифаташ. ин тахминан чанд сола бошад? 4 сола бошад? 5 сола бошад. нигоҳ бинед ки чӣ хел ина буриш кардагӣ Фаридуни додари мо. ҳарчанде ки олуболу арзон бошад, яъне ки олучабу арзон бошад, назар ба гелос, ин вазнин ки ҳаст, дарахташ пулаш гелосро лағат карда баробар мешавад. набинед? чиндани ин ҳам осон аст. қадаш баробар аст ба 2 метр. чинданаш бениҳоят осон аст. ҳамки мегиред ва мечинед. инро бедумчаки мегиред, тез мечинед. ин бастанро бинед. худо ба шукр имсол бениҳоят мевагиҳо нағзбастагӣ аст дар Тоҷикистон. ва оиди нарх чӣ гӯям? Оиди нарх ҳамихел гуфтанӣ ҳастам ки нарх бояд мӯътадил бошад. на истеъмолкунанда зарар бинад, на деҳқон. бениҳоят арзон нашавад, бениҳоят қимат нашавад. бояд ҳама бурд кунад. чӣ истеъмолкунанда, чӣ деҳқон. нашавад ки деҳқон банкрот шаваду соли оянда ҳама дарахташро бурида партояд. ана ҳамдиёрони азиз, ина бинед. ина ман мебинед чӣ хел бисёр бастагӣ. то ҳоло об надодаанд. ба об ниҳоят ин ба хушкӣ тобовар аст. ина бинед. дидед ин чӣ хел тобовар аст. ана ҳамдиёрони азиз, кайф кунед, як ина нишон диҳам. роҳат кунед, чашмотон роҳат кунад. як одамои дар муҳоҷират будагӣ боғҳои ватанро бинед ки ҷавонмардон чӣ хел обод карда истодаанд. то ҳамҷо рафтагӣ 1 километр борин дарозии боғ аст. боғи себ. ҳозир мерем боғи себро наворо мекунем. ана ҳамдиёрони азиз, ин буд боғи олуча бандак, олуча, олуболу. кадомашро ки шумо хуш кунед, ҳамон. агар шумо подписатсия кунед, бениҳоят нағз мешавад.